ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракату бародарои ма тамошобинои канали Бобоҷон медиа. Бародарҷонои ма, хоҳиш мекунам ай ҳар яки шумо ами навори мара то охира тамошо кунен. Агар ки имкониятон боша бародаро, ами лайки бепултона бимонед ки то видео паҳн шава ва дигар бародарои мо бибинам. Ма ай ҳамаи шумо миннатдорам. Амиқа вақт тӯли 2 сол шид ки мара дастгирӣ мекунен. ҳамчун як бародартон май ҳаматон розиям. Худованд ҳаматон нигоҳбон боша. Хоб бародаро, чӣ хеле ки ами аблошкаи видеора диден, ана сурати апай гавҳарбонура мондагиям. Ана бигем ки апай гавҳарбону дар момент дар чӣ ҳолатай, шояд ки баъзеётон тамошо карден дар канали худаш. ира бугумтун пеша ки Аллоҳ шоҳидай, мара апай гавҳарбону ягон калима нагуфтае ки видео кӯмак кунан. Ягон калима. Аллоҳ шоҳидай бародаро. Барои ки ҳастен нафарое ки баъд ягон гапи лишни менависонанд ки мақсад гап чапи зиётӣ мекунанд. Валлоҳи қасам ягон калима мара нагуфтае ки додар биги видео кӯ. Мақсад хеле медонем ки канали ӯ чем аймада тамошобинош зиёдтарай. Айма камам боша, ма боварӣ дорам ки тамошобинои мо ки ами мада обуна шидагиай ҳамаш одамои хайрхоҳ даст ба хайрай иншоаллоҳ. Аки мардуми тоҷики мо ҳамаш даст ба хайрай. Ҳамаш. Не ки бо нафарое ки мо да обуна шидаем, ҳамун нафарое ки даст ба хайрай амвоай. Хитон медонем ки моҳи шарифи Рамазона рӯзои ба шумор мондагиай, беҳад кам мондагиай. ҷияни мо бигем ами ана ҷияни апай гавҳарбону чӣ хеле ки медонен бародаро, ҷиянам ба мисли як фарзанд ҳисоб мешавад. Ами апай гавҳарбонура ҷиянаш 5 моҳа тифлай. Ана бигем беҳад вазмина, чӣ хеле ки духтарчаи ма дар чӣ ҳолат буд, бисёриётон вазъиятша дида буден. Ана бигем ки ами ҷиянамни дар ами ҳолатай. Ма фақат бигем ай барои Аллоҳ ай чӣ дили худам ами видеора кардестам. Ай ами чӣ дили худам кардестам барои фарзанди ма дар ин ҳолат буд. Ма ами ҳолатам мефаҳмам ки чӣ хел вазминай. Хоб бародаро, гапа зиёд намекунам. Як камтар видеои апай гавҳарбонура мемонам. Кадомит ки надида буден дар канали худаш, хоҳиш мекунам тамошо кунен. Чӣ қадар метонен. хитон медонен ки хайр то қасум нест бародаро. Як сухани хуб гуфтан, як дар ҳаққиш дуо кардан, як занг зада пурсидан, рафта айҳоли аму касалӣ хабар гирифтан, ай ҳама дар хайри калонанд. Не ки бо кадомит ки мисол наметонен рафта хабар гирифта, чанд суми ки метонен ай барои Аллоҳ кӯмактона бирасонен ки аму ҷияни 5 моҳамон ана соз шава. Аввал шифо дар дасти Аллоҳу, баъд ма ӯ сабаб мешем бародар ки ана бигем ҷиян соз мешава. Аллоҳ ҳаматон нигоҳбон боша. Бо як бор дига мегум ҳазор раҳмат барои ҳаматон ки видеои ма дар лайк мемонена, ана бигем комментҳои хуб мекунен. ай ҳамаи шумо ман миннатдорам. ана миллати сарбаланди тоҷидори тоҷикам. Аллоҳ ҳамата ҳифз куна, ҳамата нигоҳбон боша. паноҳи Аллоҳ. салому дуруди бепоён ба ҳама ҳамватанои худам. аллоҳи меҳрибон ҳамата нигоҳбон боша. имрӯз навор натонистам карда. ҳар як кор ба вақти хуш бидай. бовар кунен беҳад зиқм, ай касали худам, ай ҳама кори худам фаромӯш кардам. бовар кунен ман ай дастангиву ай нодории худованд ҳичкира камбағали худованд ҳичкира дастнигар накунад. ба худо қасам. дар видеом гуфта будам ки ҷиянам мазаш неста, баленсаш бурдан, баленсаи кӯлоб дорана гирифтанаш паҳрада. кӯдак қараболо бурдан, қараболои душанбе, кӯдак тай реаниматсияда. беҳад ҳолаш вазвинай. дилаш мегӯянд 40% кор кардестай. мефурам дасташо набигирам. надорам. касе чизе мега намега, гадо меган, талбинда меган. мехоҳам ки дар бари хоҳарам бос бошам, мехоҳам дар бари язнакам бос бошам. падарш рафтам биё акази борш кунам, гуфт ки нея, ман намехоҳам ки мардум мара биханда, ман қарз қавула мекунам. гуфт духтар, ман иншоалло ки ба по мехезонам. не ки шумо медонем ки дар ин солу замона беҳад қинай дар бари як мисол як кас истодан. ҳар касам мисол дар бар наместа, ай нодорӣ, ай камбағалӣ бовар мекунед. чанд одами шиноста биромадам, ҳамаат кас кард. чанд нафаре мешинохтум, гуфтам равен айтан ма хабар бигирен,
ҳама як ҳами одам дилпурдоштум бечора бо худш проблема дай дигарош дарум негуфтанд як духтари хуби беҳтарини дигар худо баракатш бишта хес рафтай даракиш даромад як хабар гирифтанша мехоҳам пеш хоҳарамда бошам мехоҳам дар бараш бошам мехоҳам дар бари язнакам бошам дар рӯзои вазбинишон ва имрӯз мехоҳам ки шумо дар бари ман бошед майли касе чизе мега дига бига дига тоқат надорам ки хоҳари ман доғи фарзанда бинам кӯдак 5 моҳа духтари нозанин ақара боло аз ҳаматон хоҳиш мекунам ай ҳаматон хотири аллоҳ касе чӣ қадар метавона картҳои хидмат мемонам падараш розӣ нест намехоҳад ки худтон медонед дар ин соли замоноз як касае побғалта ҳама ба ҳолат механда намехоҳад ки як кас мисол бихандаш не ки ман барои ваё бояд дар башон рост бошам иншоалло шумо вақти мара хиш кунед қувватам битен дуо кунед дар ҳаққиш ки худованди меҳрубон танаш сиҳат кунад соқу саломат биброяд мехоҳам то сар ягон маблағе ҷамъ шавад ки бихезим бирам душанбе пеши ҷиянакам боварам кунед ай саломатӣ худам буд кардам ин лави хона мерам ин лави хона меём поён фуромадам рафтам омадам намедонам худам ки ҷо рафтам аллоҳ шоҳида дар мошинштаги мега па ки ҷо мерай ҳишм дар намои кори хидмат мушкилиҳо рӯи мушкилиҳо шидай боварам кунед беҳад зиқам ай ҳамат хоҳиш мекунам хотири аллоҳ каме ҳам боша ёрдам тек ман бихезим бирам пеши ҷиянакам ай ҳамат хоҳиш мекунам якам тарак падешкам кунед ки дар бари ҳамо мехоҳам рост бошам ман на як ака дорум на як додаре дорум ки дар бари хоҳарашон рост бестанд акау додара пав хоҳари ман шумоед майли мара касе чизе мега бига мон мара биханданд лекин ман бояд дар бари хоҳари худам бошам умедворам ки ҳамаи шумо мара фаҳмиден дарк карден ва саҳми худона мегзоред аллоҳ баракатон бита қуввати гап зада надорум дилам сиёҳа дилам беҳад зиқай худо медонад худам дарди дили худам ки худам болои ҳама мушкилиён бо ин мушкилият ҳоли сарам омад